мега бачам ҳар гоҳе ки ягон мақсад бадие ё ягон нороҳаткунанда амале аз тарафи занҳо ба шумо шид, дарав ғазабнок нашед. Дарав ғазабнок нашад. Агар яке ин кораш нороҳатат кард, бо як кораки дига ки дора ки роҳат мекунӣ, бо як кори дигаш мега розӣ мешавад. Аиш розӣ нашидӣ, аиш розӣ мешавад. барои ҳамин дунё ака ҳамаи кори зан сар ба сар барои мард мувофиқ намест. ман як замоне дар минбар будам, баъд бисёр хоҳишот шуд ки дар бораи ҳаққи зан ҳаққи мард гап зад. ҳамин ҳаққи занака қатъи ҳаққи мардак ман 10 ҷумъа гап задагим, 5 соатӣ. навбати занака омад, хай гоҳ як эҳсосотӣ мешидем. хай баъзе заное ҳастанд ки иҷо бо сабт рафтеса, и гап камтар гапи